мардак инҷо биёед, баҳодурро бинед. чӣ шудааст? Футбол тамошо дорад? ӯро гап зада наметавонад гуфта ба бозӣ намегиранд. ман мехоҳам ки дар хона бошад. исто ҷеғ назан мон бозӣ кунад. ӯ бояд ба онҳо одат кунад. онҳо низ ба ӯ одат кунанд. мо бояд баҳодурро аз ҷомеа дур насозем. дар моддаи сеюми конвенсия оид ба ҳифзи ҳуқуқи маъюбон ки онро тоҷикистон эътироф кардааст омадааст шахсони дорои маъюбият ҳуқуқ доранд дар баробари дигарон ба санъат варзиш машғул шаванд, дар бозиҳои гуногун ширкат варзанд, дар филмҳо нақш офаранд ва ғайра. аз ин рӯ театрҳо, осорхонаҳо, майдончаҳои бозӣ ва китобхонаҳо бояд барои ҳама аз ҷумла кӯдакони дорои маъюбият дастрас бошанд.